рӯзи гузашта дар Қирғизистон рӯзноманигори шинохта Бюбюкан Досалиеваро ба хок супориданд. Маросими дафни рӯзноманигор, муҳаққиқ, омӯзгов ва номазади улуми сиёсатшиносӣ бо ҳузури пайвандон, ҳамкорон ва фаъолони ҷамъиятӣ баргузор гардид. Досалиеваи 62 сола рӯзи 5 июл бар асари бемории COVID-19 даргузашт. ӯ солҳои тӯлонӣ ва то охирин лаҳзаҳои умраш дар ҳайати бахши қирғизии радиои Озодӣ фаъолият карда дар таҳияи барномаҳои зиёде саҳм гузоштааст. Досалиеваро ба унвони рӯзноманигори мардумӣ мешинохтанд, зеро ҳамеша мавзӯъҳои мубрами рӯз шурӯъ аз сиёсат то мушкилиҳои иҷтимоиву фарҳангиро баррасӣ менамуд. моҳҳои охир ин рӯзноманигор барномаеро дар радиои Озодӣ бо номи садои мардум пеш мебурд ва тариқи он садои сокинони оддии Қирғизистонро то ба гӯши мақомоти он кишвар мерасонд.